тоҷикистон сарзамини биҳишт осо ва ватани меваҳои шаҳрбор аст. хоки ин сарзамин зархез аст. аз ин рӯ ҳар гулу гиёҳе ки дар он кошта мешавад ба хубӣ мерӯяду ҳосил медиҳад. истифодаи оқилона аз ин табиати беназир амнияти озуқавории хонадони ҳар кадоми моро таъмин менамояд. дар фасли тобистон омода намудани захираи зимистона аз ҷумлаи тадбирандешиҳои мо дар мавриди истифодаи самараноки меваву сабзавоти ватанӣ мебошад. ин субҳ бо истифода аз сабзавоти тару тозаи замини назди ҳавлигӣ мо ба шумо тарзи омода намудани шакаробро барои захираи зимистона нишон медиҳем. ба мо чунин маҳсулот лозим аст: помидор, бодиринг, сирко, караму булғорӣ, намак ва мурҷ. раванди тайёр кардани ин намуди захира барои зимистон чунин сурат мегирад. пас аз оне ки маҳсулотро тоза шустем, помидорро ба тарзи 4 қисм майда мекунем. агар мо маҳсулотро бо оби тазаи ширгарм шӯем, ин беҳтар мешавад. вақте ки ман хурд будам, модарам ин корҳоро иҷро мекардам ва ман бо шавқ тамошо мекардам. ба ман хеле писанд буд ва ман ҳоло бошад аз модарам ин ҳунарро омӯхтам. барои он ки маҳсулоти омода карда шудаи мо вайрон нашавад ё ин ки напарад, мо онро ба он каме сирко илова менамоем. маҳсулоте ки мо омода карда истодаем маҳсулоти тару тоза буда, аз замини назди ҳавлигии парвариш кардаи худ истифода будааст. маҳсулоте ки мо омода карда истодаем шакароб ном дорад ва мо шакаробро дар зимистон истеъмол карда метавонем. азбаски дар оилаи мо шакаробро бештар дӯст медоранд, ман кӯшиш мекунам ки шакаробро бештар омода созам. мо метавонем аз дигар маҳсулотҳо низ консерва омода намоем, ба монанди бодиринг, помидор. аз ҳисобе ки маҳсулотҳои мо камтаранд, мо метавонем карамро ба 2 қисм ҷудо карда, яъне як қисмашро истифода барем. мо ҳатман бояд маҳсулотро тоза нигоҳ дорем, дар дастонаму дастпӯшак пӯшем, зарфҳоро низ тоза нигоҳ доштан хеле зарур аст. аввалан мо помидорро меандозем ва вақте ки вай меҷӯшад, баъд боқимонда маҳсулотҳоро ба дег меандозем. барои он ки помидор об ҷудо кунад, мо ба он каме намак илова менамоем.
بیننده های عزیز، شما نیز می توانید با استفاده سبزیجات تر و تازه وطنی برای خانواده خود چنین ذخیره آماده سازید.